ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 1 августи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд, ки 8таш аз шаҳри Душанбе мебошад ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 260 000 сомонӣ, духонага дар шаҳри Душанбе дар цирк бо нархи 295 000 сомонӣ, боз як дигар духонага бо ремонт бо нархи 295 000 сомонӣ ҳаст. Инчунин духонага дар 101 микрорайон, чорхонага дар Правсоюз, чорхонага дар Молодёжный театр дӯстони азиз, духонага дар Испечак ва духонага дар 82 микрорайони шаҳри Душанбе. Хулас, хонаҳои хуб дар имрӯза навормон бисёр ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ва рақамҳои барои реклама 007 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёен ки мо муроҷиат кунед. ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем ҳар як хонаро якта ба якта нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, ориентир аз политехникум 2 километр табачка ва аз Гипразем 2 километр. дӯстони азиз, то хона мебошад. бино аз 2 ошона иборат аст. дар якум ошона 2 дархона, 1 веранда, 1 ҳамом ва 1 кухни, якум ошона 100% таъмир дорад ва боз дар дуюм ошона дӯстони азиз 2 хонаи 6 ба 3.7 мебошад. нархи ҳавлӣ 260 000 сомонӣ бе савдо нархи охир мебошад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, хотиррасонтон мекунем ки дар имрӯза навормон аз 10 та хонаи фурӯшӣ 8таш аз шаҳри Душанбе мебошад. барои ҳамин то охира тамошо кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Исор, маҳаллаи Уртабус, 7 сотиқ замин дорад ва 7 дархона. чихеле ки мебинед, бино аз 2 ошона иборат аст ва гирдаш маҳкам мебошад. нархаш дӯстони азиз ҳамагӣ 185 000 сомонӣ ва барои харидорҳои аниқ бо як чи муомила мекунем, мегӯяд соҳиби ҳавлӣ. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби ҳавлӣ дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни корвон ҷойгир аст. духонага мебошад, як кухни дорад бо масоҳати 40 метри квадратӣ, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар назди хона бозорча, мактаб. нархи хона бошад 295 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем, хона дар якум ошона ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. бинои новостройка, чихеле ки мебинед, таъмир дорад. таъмираш ҳам хуб аст ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехарен, медроену зиндагӣ мекунед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, якум ошона мебошад. 2 хонага пеши зали Спартакда ҷойгир аст, доми 42, якум подъезд аз тарафи зали Спартак. хонаҳо таъмир доранд, лекин абоёша кӯдако дарондан яхел ҷоша. метавонӣ зиндагӣ кунӣ. точкаи Зурай, боғи Модарон наздик шай, бозорча наздик бозори Сомониям дар наздикиш мебошад. хулас, минтақаи хуб аст дӯстони азиз. якум блок, доми 42, чихеле ки гуфтем, бино аз 4 ошона иборат аст. хона дар якум ошона ҷойгир аст. масоҳаташ 70 метри квадратӣ мебошад. масоҳаташ хуб аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охиршон 4430 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. нархи хона бошад ҳамагӣ 200 000 сомонӣ ва ягон хонаи заминии даруни Кӯлобда агар бошад, алиш мекунанд. марҳамат дӯстони азиз, фурсатро аз даст надиҳед. хона ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам алиш мешавад бо ҳавлӣ дар даруни шаҳри Кӯлоб. ва тамошобинони гиромӣ, наворҳое ки дар рӯи экран дидем ба мо соҳиби хона равон карданд. мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро бе ягон хел ускорения тамошо кунед,
ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамаашонро рӯй мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 101 микрорайон, кӯчаи Нусратулло Махсум мебошад. ду хонага бо масоҳати 71 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 690 000 сомонӣ, чихелек мебинед, таъмири хуб дорад ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. дӯстони гиромӣ, бино назди роҳи Калонда ҷойгир аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. мактабҳо, садикҳо, мағозаҳо, қуртобхонаи олим, роддом, 102, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. минтақаи беҳтарин мебошад. бино аз 9 ошона иборат аст. лифт дорад, лифташ кор мекунад. доми диамед, дар якум ошонаи ин бино диамед аст, мағозаи хӯрокворӣ ҳаст ва дигар чизҳои даркорӣ. марҳамат дӯстони азиз, 690 000 сомонӣ, ҳамаи чизу чорааш хатӣ ва таъмири хуб хатӣ. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар Правсаюд ҷойгир аст. кӯчаи Ҳувайдуллоев 141/1. хона дар 3 ошона ҷойгир мебошад. худи бино аз 4 ошона иборат аст. 62 метри квадратӣ, 4 хонага. лекин дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки ин 62 метри квадратӣ бе ҳисоби масоҳати балкон аст. агар балконам ҳисоб кунем, қариб 80 метри квадратӣ мешавад. 4 хонага. нархаш дӯстони азиз $75 000 мебошад. боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои Россия ватсап доранд ва чихеле ки мебинед, хона таъмир дорад, таъмираш ҳам хуб аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар назди театри ҷавонон, яъне Молодёжнида ҷойгир аст. пушти доми арзон Туркия. хона 4 хонага мебошад. 168 метри квадратӣ, бениҳоят масоҳати калон дорад. дар 3 ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. ошонашам бениҳоят хуб. хона таъмири хуб дорад ва нархаш бошад 1.5 миллион сомонӣ, $137 000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 71 мебошанд. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва ин хоная мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. дар он ҷо мо ҳамаи маълумотро оиди ин хона додагием ва ҳамаашро нишон додагием. ма дар комментария ҳамон ссилкаи ҳамон видеоро мемонам. ҳатман дар омода тамошо кунед дӯстони азиз. бениҳоят хонаи хуб мебошад. адресшам дар ҳамон видео боз хубтар фаҳмондагием. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар назди сирк ҷойгир аст. якхонага ба духонага табдил додагианд бо масоҳати 40 метри квадратӣ, бе балкон ва кухня 40 метри квадратӣ мебошад. дар 16 ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 16 ошона иборат мебошад. соҳибаш мегӯяд ки лифт кор мекунад. дар назди сирк ҷойгир аст. бо оби гарм, тец, хунук таъмин аст ва барқам таъмин мебошад. нархи хона 295 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Испечакда ҷойгир аст. рӯ ба рӯи литсеи Ҳотампеве. якхонага ба духонага табдил додагианд бо масоҳати 52 метри квадратӣ, дар доми 15 этажа ҷойгир аст. дар 14 ошонаш. бино лаби роҳи Калонда ҷойгир аст. техпаспорт дорад мегӯяд соҳибаш. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. об, барқ, интернет, мавҷи истиқлол ҳамаш ҳаст. лифтош кор мекунад. харидори аниқ боша, бо савдо мешавад. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона. нархаш 398 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, бинои новостройка мебошад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 82 микрорайон ҷойгир аст. Рӯ ба рӯи клиникаи Мансуров назди мелиоратсия, донишгоҳи тиббиам дар наздикии хона ҳаст, мактабҳо, беморхонаҳо, детскии садикҳо, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. Духон агар мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар даҳумо шонаи бинои новостройка. Хона таъмир дорад ва нархаш бошад 487 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. Худо нигаҳбон.